17 ноябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Истаравшан ба фаъолияти корхонаи истеҳсоли сутунпояҳои оҳану бетонии барқӣ ва таъмиру навсозии трансформаторҳои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Истаравшан Энерго оғоз бахшиданд. Корхонаи мазкур аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Баҳодур Зокиров дар масоҳати 50 сад як замин бунёд шуда, се коргоҳ, аз ҷумла коргоҳи кафшергарӣ, таъмири трансформаторҳо ва рехтани сутунпояҳои оҳану бетонии барқӣ иборат аст. Дастгоҳҳо барои истеҳсоли маҳсулот дар ин корхона аз Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Мардумии Чин ворид ва насб карда шудаанд. Давоми солҳои соҳибистиқлолӣ таваҷҷӯҳи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди бахши хусусӣ зиёд гардид ва барои мо, соҳибкорон, имкониятҳои фаровон фароҳам гардид. Ба таваҷҷӯҳ ва дастгирии Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар кишвар барои пешбурди фаъолияти бахши хусусӣ ва дастгирии соҳибкории истеҳсолӣ имтиёзҳои андозию гумрукӣ пешбинӣ шудаанд ва дар доираи он барои ноил гардидан ба ҳадафҳои рушд қадамҳои устувору самарабахш гузошта мешавад. Ин омил боиси фараҳмандии мо, соҳибкорон, гардидааст ва мо кӯшиш мекунем, то бунёди корхонаҳо саҳми худро дар ободии гӯшае аз Тоҷикистони азиз ва тақвияти иқтидорҳои истеҳсолии мамлакат гузорем. Аз ин рӯ миннатдории самимонаи худро ба Пешвои миллат ҷиҳати дастгирии соҳибкорон мерасонам. Имрӯз боиси хушҳолист, ки корхонаи истеҳсолии мо бевосита бо ҳузури Пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон мавриди баҳрабардорӣ қарор дод. Минбаъд низ кӯшиш мекунем, то иқтидори корхонаро боз ҳам зиёд намуда, шумораи коргаронро афзоиш диҳем. Дар сурати афзун шудани талаботи мо имкон медиҳад, то тавоноии корхонаро низ боз ҳам тақвият бахшем. Ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки иқтидори коргоҳи сутунпояҳои оҳану бетонии барқӣ дар як сол 2200 дона буда, сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб шудаанд. Сутунпояҳои оҳану бетонӣ бо андозаҳои гуногун, аз ҷумла 11, 10,5 ва 9,5 метр истеҳсол шуда, барои хатҳои барқӣ 04, 6 ва 10 киловолта истифода бурда мешаванд. Истеҳсоли сутунпояҳо дар берун ба роҳ монда шудааст ва дар мавсими сардӣ ин сутунпояҳо тавассути буғ дар дастгоҳи махсус хушк карда мешаванд. Роҳбари давлат ба корҳои сохтмонӣ ва имконияти фароҳамгардида дар ин корхона баҳои баланд дода, соҳибкори ватаниро барои боз ҳам тақвият бахшидани иқтидори он ва васеъ намудани доираи фаъолият дастуру ҳидоятҳои судманд доданд. Дар коргоҳи таъмири трансформаторҳо панҷ мутахассиси маҳаллӣ ба кор ҷалб шуда, иқтидори он дар як сол таъмиру навсозии 150 трансформаторро ташкил медиҳад. Барои аз таъмир баровардани трансформаторҳо дастгоҳи борбардор ва дастгоҳ барои печонидани ғалтакҳои шиддаташон 04, 6, 10, 35 ва 110 киловолта васл карда шудааст. Дар ин коргоҳ барои хушк намудани ғалтакҳо ва тоза намудани равғани трансформаторҳои вайроншуда имконияти хуб фароҳам оварда шудааст. Боиси хушҳолии мо, соҳибкорон, аст, ки таваҷҷӯҳи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди ин бахш зиёд аст. Махсусан дастгирии соҳибкороне, ки ба бунёди корхонаҳои саноатӣ таваҷҷӯҳ доранд, назаррас аст. Ин аст, ки мо талош мекунем, то дар татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат, саноаткунонии босуръати мамлакат, саҳм гузорем. Маҳсулоти истеҳсолнамудии мо ивазкунандаи воридот буда, бо нархи дастрас ба мизоҷон пешниҳод карда мешавад. Болорҳои барқӣ, ки барои насби ноқилҳо ба сутунпояҳо ва васли онҳо ба трансформатор пешбинӣ шудааст, низ дар ин корхона истеҳсол карда мешаванд. Мутахассисони корхонаи мазкур имкон доранд дар як сол истеҳсоли беш аз 1300 чунин болорҳои барқиро бо шаклу андозаҳои гуногун ба роҳ монанд. Ҳамчунин барои равшаннамоии кӯча ва шафати роҳҳо низ сутунпояҳои барқӣ бо насби чароғҳо сохта мешаванд. Илова ба ин, дар корхона сохтани қуттиҳо барои ҷойгир кардани трансформатор, инчунин калидҳои барқӣ низ ба роҳ монда шудааст. Ашёи хом барои истеҳсоли маҳсулот аз дохили кишвар дастрас мешавад. Дар маҷмӯъ дар корхона 20 нафар бо кор ва маоши хуб таъмин мебошанд. Ман Суҳроб Фозилов, сокини шаҳри Истаравшан, мутахассиси соҳаи энергетика мебошам. Боиси хушҳолии мост, ки имрӯз ин корхона бо иштироки Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Минбаъд ман имкон дорам, ки фаъолияти худро ҳамчун мутахассиси соҳа дар ин корхона идома диҳам. Боиси хушҳолии мо, сокинони маҳаллӣ, аст, ки дар шаҳр чунин як корхонаи саноатӣ ба фаъолият оғоз намуд. Мо ба ҷои кор ва маоши мувофиқ таъмин гардидем. Ин боиси боз ҳам беҳтар шудани сатҳи зиндагии мо мегардад. Дар ин корхона асосан мо ба сохтани сипарҳои барқӣ барои трансформаторҳо, болорҳои барқӣ барои симчӯбҳо ва пайваст намудани онҳо ба трансформаторҳо машғул ҳастем. Масъулини корхона нақша доранд, ки дар сурати афзоиши талабот доираи фаъолияти худро васеъ намуда, шумораи коргаронро низ зиёд намоянд. Дар саҳни корхона намунаи маҳсулот ба намоиш гузошта шуда буд. Роҳбари давлат зимни шиносоӣ бо намунаҳои маҳсулот ба сифати онҳо баҳои баланд доданд. Дастгириҳои пайваста ва пешниҳоди имтиёзҳо аз ҷониби давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба бахши хусусӣ боиси ҳавасмандию дилпурии соҳибкорон гардида, сол то сол бунёди корхонаҳои саноатӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар афзоиш пайдо кардааст. Фаъолияти ин корхона низ дар доираи татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, саноатикунонии босуръати кишвар ба роҳ монда шуда, дар самти коҳиши маҳсулоти воридотӣ саҳми назаррас мегузорад.